роҳати 17 сола дар хона саробон аст. хоҳари бузургаш Турсуной наметавонад барои ӯ кӯмак кунад, зеро нуқси ҷисмонӣ дорад ва худаш дастнигар мебошад. роҳат ҳамчунин ду додар низ дорад, ки бояд онҳоро нигоҳубин кунад. аз ин хотир ӯ маҷбур шуд, ки аз 13 солагӣ дигар ба мактаб наравад. ман хондану мактаб рафтанро дӯст медоштам, вале баъдан маҷбур шудам, ки ба корҳои хона машғул шавам. Тасмим гирифтам, ки апаамро нигоҳубин карда, додаронамро ба воя расонам. муҳим, ки онҳо таҳсил кунанд. модари роҳат 4 соли пеш вафот кард. падараш дар танҳоӣ бори рӯзгорро мекашид. ҳар рӯз то нисфи шаб дар сохтмон кор мекунад. вақте падараш истироҳат дорад, роҳат ба кор мебарояд. мо соати 4 саҳар сари замин мебароем. то 8 соат кор мекунем. барои хишоваи сабзӣ 350 сӯм ва барои лаблабу 500 сӯм медоданд. бо ин пул ман хӯрок мехаридам ва агар дар мактаб аз додаронам пул мепурсиданд, ба онҳо ҳам медодам. ҳамчунин пули барқро месупоридам. аксари вақт ҳамаи пул барои барқ сарф мешавад. барои ғизо ва харидани либос пул тамоман кам мемонад. бародари роҳат, ки дар синфи ҳафтум мехонад, аз аввали тобистон барои чӯпонӣ ба чарогоҳ рафт. омадани ӯро бародари хурдиаш Алихон бесаброна мунтазир аст, чунки ӯ ваъда дод, ки барояш ҷузвдони мактабӣ мехарад. имсол Алихон бояд ба синфи якум мерафт, вале ӯ натавонист таҳсил кунад, чунки оддитарин ҷиҳози мактабиро надорад. ҳоло Алихон дафтарҳову қалами оддияшро ба халтаи селофанӣ меандозад. ҳарчанд дарсҳо шурӯъ шуданд, вале ӯ то ҳанӯз бародарашро мунтазир аст. барои ба мактаб рафтан ба ман пойафзолу курта ва инчунин албому ҷувздон ва қалам зарур аст. иҷрои хоҳишҳои роҳат мушкилтар аз орзуҳои Алихон аст. роҳат мехоҳад ошпаз шавад, аммо барои таҳсил ӯ маблағ ва аттестати мактабӣ надорад. ҳамчунин хоҳарбузургашро танҳо гузошта наметавонад. имсол роҳат бояд мактабро хатм мекард. ман ошпазиро дӯст медорам. бароям пухтани хӯрокҳои гуногун хеле писанд аст. мехоҳам ошпаз шавам. вале агар аз хона бароям, апаам танҳо мемонад ва метавонад ягон ҷо рафта гум шавад. хонаводаи роҳат ба Қирғизистон аз мурғоби Тоҷикистон омадааст. онҳо то пайдо кардани ин кулбат дар хонаҳои зиёде иҷоранишинӣ кардаанд. дар ин хонаи кӯҳна онҳо феълан ройгон зиндагӣ доранд, вале соҳиби он низ ба наздикӣ мехоҳад ба манзилаш баргардад ва падари роҳат маҷбур аст дар ҷустуҷӯи хонаи дигар шавад.